Салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ва инак мо ба пешвозгирии намояндагони ширкати Атоми рафтестем ва кушодашавиш ҳами чанд вақтак дига монда, ҳамагӣ чанд рӯз бигемам мешава ва шумо аллакай метавонед ҳозир бидроед, дар ширкати Атоми корда пайваст шавед. Дар ин ширкат шумо расходи зиёд надоред. Дар ҳама ширкатҳо шуморо ҳар моҳ маҷбури харидорӣ кардани ягон чиз мекунанд, лекин дар ин ширкат дар 6 моҳ шумо ҳамагӣ як бор дар 200 сомонӣ харид мекунед ва ҳар ҳафта рӯзи сешанбе дар маош мебироед. Касе ки мехоҳед ҳамкорӣ кунед, марҳамат, рақамҳои рӯи экран дар бинависед. Ҳар яки шуморо ба командаи худам даъват мекунам. Когда мы выглядит так замечательно, хорошо. И сегодня наш партнер Зулайхо, пожалуйста, приветствуйте ее. Флагмане нашей продукции Химохимии. 속이지 않는 속이지 않는 회사. Которая, да, которая не предает. 그리고 제품도 여러분들 속에서 속이지 Хулоса, баъд авҷа розыгрыш призов шуд. Хай, духтарако як гала бор ҳарчи буридан. Анаи мардак кативаи занаш, зану шавҳар набудиян. Мо чи хеле я занак мардак яҷо боша, зану шавҳаран. Ана ҳардуш дар Атоми кор мекардиян, беҳад ойликои калон мегирифтан, зиёда 70 000 доллар. Тасаввур кунед, ман агар якум бор дар бораи ширкат мефаҳмидим, ҳеҷ вақт бовар намекардам, лекин вақташ дар мо чекҳои ҳамин доғистониёро медидем, 200 000 рубл, мегуфтем: «Ва, идаямон 200 000 рубл кор мекунад». Вақте ки худмон ҳамин ойлик дар омадем, ман уже медонам, ки ҳо, ҳамин 70 000 мегирад, точно 70 000 нагира, куҷо меояд Тоҷикистон? Мисол, барои кушодашавӣ қадар заҳмат, меҳнат, вақт расход мекунад. Хулоса, беҳад рӯзи нағз буд, маълумотҳои зиёд гирифтем. Баъд апай Хуршедаро ман овардам, инҷа сел кардам, худмо қати ки вохӯрдем, Зоиру Раҳмоналӣ. Дальше давомуш бои қайдга гаштем, дар бораи кор, дар бораи нақшаҳои оянда суҳбат кардем. Азиз, мо биромадем, ино омадан. Зоир моро даъват дора, мега, ки мерем корейский ресторан. Раҳмоналӣ мега: «Илтимос, Зоир, ма уже ҳам хештум гапи корейский, кори едаи корейский, скоро корейсо хонаи ма мебиён», гуфтеста. Чӣ шумо фикр доред, корейсо хонаи шумо меянд? Архот корейсӣ, корейсӣ, салати корейсӣ. Гапи корейсӣ. Гапи корейсӣ. Сурат даже қад корейсо шидеста. Корейсӣ, собуни корейсӣ, порошоки корейсӣ, полотенци корейсӣ, салфет э бам киҷои то намахели атомия намкунӣ. Че корейский? Бо мо че қарз дорем? Ҳоз ман метам. Порошок чия, варақай зои не варақай кунем, варақ дафтара чия мегирам, мефурам, фақат бо хаф менам. Порошок шку кайфушай, духтаро. Силанси дар под мепӯши, домашний атомӣ навистаги э. Дурӯға нагу, Раҳмоналӣ. Корейсӣ шида. Ойлик шана мегӯи корейсӣ. Ойлик шоли аку. Надидӣ? Надидам, лоша бин, корейсӣ боша ба. Дӯстони азиз, навигари качество видеоро бинед. Наконец-то, духтарако, ма телефон гирифтам. Чи даҷа стол ҷунбид. Хулоса, духтарако, ма телефони нав гирифтам, Samsung S 23 плюс, барое ки видео качественно шаванд, бизнесо нағз раванд, уже бисёртар чӣ бигӯм, контенти яркий, хушрӯ. Шумо, духтаро, медонем, ман 5 сол телефонма алиш накарда будам. Самсунг ма соли 2018 октябрда, 19, 20, 21, 22, 23, 5 сол, уже 5 солам гузашт, октябрда гирифта будам. Нақл кардаиста будем, ки кӣ омад треза иҷора дига хе кардам. Дина ира шумо влогои дига дамиле, ин занакҳои берун даку мешинанд, дар лавочка гав мезананд. Очай бентена гуфтем, чанқа наёмад. Баъд ҳамози ман ҳавайро дидум, гуфтум: «Хонатон наимҷа?» Гуфтум: «Трезора шуштан дар кор». Баъд гуфтум: «Чанқа?» Гуфтум: «Нимҷа». Гуфт: «Ҳози мебиём». Ози омад, дид, мега: «Газет дорӣ?» Гуфтум: «Не, газет надорам, оз мерам майхона меёрам», гуфт. Ана, духтаро, чӣ гуфтани будум? Насчёт телефон гав задиста будем. Хулоса, телефон 5 сол мара, мумкин ки зиёдаи 30, 20 ҳазор доллар точно кор кардагия. Оли мега, ки чихоя кунам хо телефон 20 000 бо гу атомӣ не, атомӣ набуд, Ютуб пул медод. Духтаро, агар ами 3 солуш стабильно кор карда боша, ҳо, кардагия кор. Телефони ма беҳад хизмат кардагия, реклама отдельно, пули Ютуб отдельно. Хай, ина бо як сол, як сол не, ним соли дига атомидам бечора хизмат кард. Чӣ проблема дошт телефоном? Уже шох мешид, баъд экранаш камтарак хеле прозрачный шид, чизои такша нишон медодак, да, ябора дыз программара нишон медод. Хулоса, алиш кардам, наконец-то телефони нав харидам. Влоги нав да шумо ира мебинед. Ана ҳозир, дӯстои азиз, кор омадам, иҷара кушод кардам. Офтоб ҳам хеле гарм чи. Хай, боира влоги дигар да шумо мебинем, барои ки ма бо дина съёмка карда будам. Анака трезоҳоро мешумем ва хушхабар гуфтанӣ будам, ки нохушхабар шид. Ҳозир занг мезананд, тари мегӯянд: «Ассалому, короче, квартира затоп шуда». Худо, кадом квартира? Худо ба шукр, ду квартира 82 боша, куҷо боша, кадом мегӯм? Охи, нами ай панҷум этаж чим чи? Гуфтам: «На, точно квартира 82 нест, 81-ум этажа». А Хитой бозор, Хитой бозорда об дуромада, намедонам чӣ гапа. Кози Раҳмоналира гуфтам, ки Раҳмонали, тез бирав, ҷада об дуромада, сеюм этажда чакидеста будай. Значит, ай хонаи мо поён чакидеста, мо чорум этажем ко. Ана ҳози як срочно уҷа мерава Раҳмонали. Ирӯз коргари мо нест, выходной, скоро скидки да юзкума. Диван нахарида будам, гуфтам, скидка шава, ба мехарам. Духтаро, анам хеле гапу чап. Ана да автосалони мо стрезомона дои поси мекунем. Да автосалони мо навигари Лексус, Лексуси нав омадай. Духтаро, ҳавомон ҳамхе гармакай, ки ногуфтанӣ.